федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили тоҷикистон гуфт ки 15 июн рӯзи иди саиди фитр дар тоҷикистон расман рӯзи истироҳатӣ аст ва вазорати маориф ва илмро зарур аст санҷишу имтиҳонҳои хонандагону донишҷӯёнро як рӯз пеш ва ё як рӯз пас таъин кунад. аз ин ниҳо дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфтанд ки тибқи қонун дар бораи рӯзҳои ид рӯзи иди қурбон ва иди рамазон расман рӯзи истироҳатӣ эълон шудааст. зимнан шӯрои уламои тоҷикистон ҳам ҳафтаи пеш рӯзи иди саиди фитрро рӯзи 15 июн муайян кард. федератсияи иттифоқҳои касаба ҳамчун ниҳоди ҳимоякунандаи ҳуқуқи коргарон дар ҳоле рӯзи идро расман истироҳат эълон кард ки баҳсу атрофи ин масъала аз чанд рӯз ба ин тараф дар ҷомеа идома дорад. ва ҳоло мо ҳам меравем аз худи донишҷӯён ё ҷавонон мепурсем ки дар ин рӯз истироҳат доранд ё имтиҳон месупоранд. салому алайкум. рӯзи ҷумъа рӯзи иди саиди фитр аст. масалан шумо имтиҳон доред ё дарс аст, истироҳат аст, чи аст? ба фикри ма ки ин рӯз мо фаҳмидем ки дар донишгоҳ омадем фаҳмидем ки истироҳат аст. имтиҳон надореданд дар рӯз? аллакай гуфтанд шумо ба имтиҳонотон ҳамун рӯз мондагӣ буд? имтиҳонро ҳамун рӯз будан рӯзи дигашон омадем. тибқи конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон дар рӯзҳои ид омадааст ки ду рӯзи ид истироҳат рӯзи иди қурбон аст ва иди рамазон мебошад. чӣ хеле ки ба шумо маълум аст ки ду соли оянд соле ки пеш гузашта буд рӯзи ид дар рӯзи дониш омада буд. аз не ки дар тамоми вазорати маорифи ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи донишро қайд карданд новбаста аз оне ки рӯзи ид омада буд. 1 май то 9 май дар истироҳат будем. як бора аз 9 май имтиҳонҳоро мондан ва ниҳоят яке аз имтиҳонҳои мо дар рӯзи 15 яъне дар рӯзи иди шарифи рамазон рост омад. аввал ки мо мехоҳем аввал ид кунем, баъдан аввал ид бояд бошад, баъдан тибқи яъне ки қонуни давлат рӯзи идро рӯзи истироҳат додагӣ ҳастанд ва ман фикр мекунам ки бояд ҳамхел бошад рӯзи истироҳат. бале. дар рӯзҳои таҷлил аз иди фитр ҳар хонавода аз субҳи содиқ дастархони худро ороста дарҳоро боз мегузоранд ва ҳар нафари омадаро бо ғизои гарму шириниҳои дастпухт зиёфат медиҳанд. иди фитр яке аз ду иди бузурги мусалмонони ҷаҳон мебошад ки он ҳамасола дар рӯзи аввали моҳи шаввол таҷлил мегардад.